салом алейкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ, чӣ ҳол доред? Муборак бошад, муборак бошад, муборак бошад. Моҳи май омад. ҳозир мебинем ки ягон кас буридааст ё не. Биёед ман як нафара барои шумо ҳамчун як таҷриба нишон медиҳам. дафъаи гузашта нишон додам бе ягон нафар ки чӣ хел кардан дар кор. ҳоло бошад мегирем шахси ягон воқеие ки буридааст ё набуридааст. бурида бошад чӣ хел мешавад, набуридагӣ бошад чӣ хел мешавад. ҳозир ман баратон нишон хоҳам дод. чӣ гуфте бародаро? мерем ҳамхӣ мекунем. ҳозир як лаҳза ман қоғозакоя меёбам. баъд дига кора сар мекунем. ҳам қоғозе ки дар дасти шумо ҳаст меравем нигоҳ кунед. ин дур омадед. барномаи стейт ба дур омадед. расман electronic diversity visa program чек статус мекунед. баъди чек статус continue давомаш. ин ҳамҷа чанд рақам аллакай баромад. ман задагӣ ҳастам набуридан. GD ҳозир мебинем. ин нигоҳ менависем. якум рақамҳоям 20 24 8 E SPL TS NG EGD. акнун инҷа гуфта истодааст ки last family name, танҳо фамилия. ин инҷа ҳаст Алиев. баъди Алиев поён ба як savоли дигаш ҳамин ки соли таваллуд 1981. инҷа картинкае мегирен. ва шумо робот ҳастен нестен. D B 3 4 E. ина бам нигоҳ кунед. Submit давомаш истодааст. меред submit. мана he's not been selected. яъне дар имсол шумо мегӯед интихоб нашудед. вақте ки буриден мактуб мебиёяд. ҳамихе вақте ки набуриден ҳамихе навишта мешавад ки мутаассифона интихоб нашудед дар ин барнома. мутаассифонаша худам гуфта истодам. дилшикаста намешем бародаро. худо хоҳад пур кардан гирем. як рӯз на як рӯз дар тақдиртон бошад ҳатман мебуред. ин як осонака бидидед дар 2 дақиқа тафтиш карда биромадем. худо нигаҳбон. ҳар нафаре ки мехоҳад ки мустақилона тафтиш кунад марҳамат видеоро бубинед ва колокола заданро фаромӯш накунед. дӯстои худро даъват кунед. худо нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад.